Ассалому алайкум бародарон ва хоҳарони азиз. Хуш омадед ба канали Диққат. Сархати хабар: сармояи Роналдо ба $1 миллиард расид. ҳамлагари португалии бошгоҳи Ювентус Криштиану Роналдо нахустин футболбозе дар таърих гардид, ки дар корномааш $1 миллиард ба даст овардааст. Ба маълумоти сарчашма, соли 2020 дороии Криштиану Роналдо ба $1 миллиард баробар шудааст. Криштиану Роналдо ба ғайр аз музди маошаш дар Ювентус, инчунин аз ҳисоби ширкати худаш CR7, меҳмонхонааш ва рекламаҳои шартномавӣ соҳиби маблағҳои калон шудааст. ҳамин тавр Роналдо севумин варзишгаре дар таърих гардид, ки соҳиби $1 миллиард мешавад. қаблан Тайгер Вудс голфбоз ва Флойд Мейвезери хурдии боксчӣ ба ин натиҷа даст ёфта буданд. Криштиану Роналдо дар шаҳраки Фуншали, Португалия 5 феврали соли 1985 ба дунё омадааст. Криштиану Роналдо инчунин шинохтатарин ситораи Инстаграм ба ҳисоб меравад. шумораи подписчикони вай дар Инстаграм зиёда аз 210 миллион нафарро ташкил медиҳанд. Дар шаҳри Мадриди, Испания ва дар шаҳри Фуншали, Португалия ҳайкалҳои Криштиану Роналдоро сохтаанд. раҳмат барои диққататон. агар навор махсул шуда бошад, ба канал подписатсия кунед, лайк монед ва поделитсия кунед. дар амони худо.